ассалому алайкум бардоро, салом бар ҳама подписчикони канали Авто Таҷикистан. Бардоро хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза мошинои ҳархела арзона мондагем. Бо дархости шумои ва шумо ҳам дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. Дастгирӣ аз тарафи шумо танҳо лайк модан мебошад ва касоне ки дар канали мо подписатсия кардагӣ нестанд, ҳатман подписатсия кунед ва зангулашаи каналро пахш кунед. раҳмат барои дастгиртон бардоро. аз дастгири ҳайраки шумо миннатдорем. рақамҳое ки дар рӯи экран дидесен мошинаи фурӯшиятонро танҳо дар ватсапи мо сурат ва маълумотро равон кунед. мо дар наворҳои оянда иншаалло ки пешкаш харидорӣ мекунем. бардоро аз ҳар як шумо хоҳиш менем ки лайкҳоро дареғ надоред, дар канал подписатсия кунед, лайкҳоро ҳам бимонед ва видеоро поделитсия кунед дар имо ватсап ва ҳатман фикротонро дар комментария бинависед, дастгирӣ кунед, ҳамун лайкҳоро ҳатман бимонед. мезгарем ба мошинаҳои фурӯшӣ. Якум мошини фурӯшии мо бардоро Opel Astra F мебошад ки дар кузуфи хеҷбе қарор дорад. соли бариш 1996, объеми мотори 1.8, сӯзи шивориш бензин. коробка передачаш механикаи ва дар инҷа соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, задагӣ пусдагӣ надорад, 7 моҳи дига тонировка дорад, 7 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, утилизатсия дорад. мошин 100% кондитсионер дорад, кор мекунад. 4 баллон нав, дискон нав. мошин ҳолаташ беҳтарина, ягон камдиву расход надорад, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 48000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. бародаро дастгирӣ кунед, дар канал подписатсия кунед, дар видеонаво лайкҳоро бимонед ва дар комментария мошина мехозед ки тона номашо бинависед. мо ҳамон намуди мошинаро ҳам ба навор мегирем, мемонем. ва кадоме аз шумо агар мошини фурӯшӣ дошта бошад, дар рақамҳои комментария будагӣ дар ватсапи мо сурат ва маълумотро равон кунед. мо дар наворҳои оянда иншаалло ки пешкаш харидорӣ мекунем ва бародаро дастгирӣ кунед, видеоро поделитсия кунед дар имо, ватсап ва дигар сайтҳо. мошини навбатии мо бардоро Opel Astra H мебошад ки соли бариш 2007, объеми мотори 1.8, сӯзи шивориш бензин газ. коробка передачаш автомата ва дар инҷа соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, кондитсионер дорад, ҳама ҷош 100%, ягон камдиву расход надорад, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нарша 80000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. бардоро кадоме аз шумо агар мошини фурӯшӣ дошта бошад, дар рақамҳои комментария будагӣ дар ватсапи мо сурат ва маълумотро равон кунед. мо дар наворҳои оянда пешкаши харидорӣ мекунем ва бардоро дастгирӣ кунед, дар канал подписатсия кунед, дар видеонаво лайкҳоро бимонед ва дар комментария ҳатман мошинае мехозед ки тона номашо бинависед. мо ҳамон намуди мошинҳоро ҳам наворҳоша бисёртар мекунем. мошини навбатии мо бардоро Opel Astra H мебошад ки соли бариш 2006, объеми мотори 1.8, сӯзи шивориш бензин. коробка передачаш автомата ва дар инҷа соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ягон камдиву расход надорад, ҳуҷҷат дорад, утилизатсия дорад. мошин ҳолаташ беҳтарина, ягон камдиву расход надорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нарша 82000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. бародаро дастгирӣ кунед, дар канал подписатсия кунед, дар видеонаво лайкҳоро бимонед ва дар комментария ҳатман фикротонро бинависед. дар комментария бинависед ки кадом намуди мошинҳоро дар наворҳои оянда бимонем. ҳамон намуди мошинҳоро наворҳоша бисёртар мекунем. бародаро видеоро поделитсия кунед дар имо, ватсап ва дигар сайтҳо. мухлисои Opel Vectra дар комментария Vectra бинависед. як навор фақат Vectraҳоро мемонем. видеоро поделитсия кунед дар имо, ватсап, лайкҳоро ҳам ҳатман бимонед дар видеонавор. Свет солшам бинависед, ҳамон намуди свет солша мемонем. Opel Hatchback мухлисош Hatchback бинависед. як навор фақат Hatchbackҳоро мемонем. мошини навбатии мо бардоро Opel Astra F мебошад ки дар кузуфи хеҷбек қарор дорад. соли бариш 1995, объеми мотори 1.6, сӯзи шивориш бензин. коробка передачаш механикаи ва дар инҷа соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, ягон камдиву расход надорад, ҳуҷҷат дорад, утилизатсия дорад, ҳама ҷош 100%. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад.
балонош 80%, хадавои 100%, ягом дард надора. Сирожна сум дар куршига ба мин сабаб мефурӯшаша. мошин қарор дорад дар ноҳияи ҷалдини Балхӣ, нарша 32000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. Сирожна пул дар куршига ба мин сабаб мефурӯшаша. касоне ки харидор бошед, марҳамат рақамҳои сӯбиш дар рӯи экран занг бизанед, мошина бихаред. Мошин беҳтарина, ягом камдиву расход надорад. мошини навбатии мо бардоро Audi A4, соли бариш 2009, сӯзишвориш бензин, ҳолаташ хубай, хадавои 100%, балонош 90%, 9 моҳи дига зиёдтар ҳуҷҷат дорад, ҳуҷҷатош 9 моҳ зиёдтарай. мошин қарор дорад дар шаҳри Истраушан, нарша 80000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо мешавад. мошин алиш намешавад. ҳолати мошин хубай, ҳуҷҷат дорад, ҳама ҷош 100%. марҳамат касоне ки харидори рақамҳои сӯбиш дар рӯи экран занг бизанед. нархи мошина 80000 сомонӣ гуфтааст, боз савдо ҳам мешавад. касоне ки харидори занг бизанед, бихареша ва бардоро дастгирӣ кинед, дар канал подписатсия кинед, дар видеонаҳо лайкҳоро бинед ва дар комментария ҳатман фикротонро бинависен. ва кадоме аз шумо агар мошин хона чеки дорад барои фурӯхтан, дар рақамҳои комментариядагӣ дар ватсап мо сурат ва маълумот шаҳрамо кунем. мо дар наврҳои оянда иншааллоҳ пешкаши харидорро мекунем. ассалому алайкум бардоро, хуш омадед ба канали Авто Таҷикистан. кадомаш ба шумо маъқул аст, хеҷбек ё астраҷӣ? кадомеш ки маъқулай, номаша дар комментария банавис бардор. агар мухлисои кадомеш ки бисёртар боша, навори ҳамуша мемонем. агар хеҷбек бисёртар бошад, навори хеҷбекҳо ё астраҷӣ дар мухлисош агар бисёртар дар комментария банависанд, навори астраҷиҳоро мемонем. ва бардоро аз ҳар якдоми шумо хоҳиш мекунем ки дастгирӣ кинед, дар канал подписатсия кинед, дар видеонаҳо лайкҳоро бинед ва дар комментария хеҷбек ё астраҷӣ. марҳамат. мухлисои дайву тико дар комментария тико бинависед, як навор фақат тикоҳоро мемонем ва мухлисои сечка як навор фақат сечкаҳоро мемонем. агар дар комментария 10 нафар сечка бинависад.